дар WhatsApp ҷои худтона брон кунед ҳатман. Дар ин кишвар нопадид шудааст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунед. бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарем ва документҳои худтона айсари нав кунем. Ширкати Саид границара барои шумо тавсия метиҳем ки ширкати бениҳоят арзонай. Номерошон мебуроям марамат занг бизанен. Ҳама рӯза рейс доранд. Дар WhatsApp ҷои худтона брон кунед ҳатман. Федератсияи Русия паёмрасонии WhatsApp ки муҳоҷирони тоҷик барои муошират бо оилаҳои худ аз он бештар истифода мекунанд пурра бастааст. Инчунин кори баъзе паёмрасонҳои дигар маҳдуд гардидааст. Хабаргузории Русия рӯзи 12 феврал навиштаанд ки домени паёмрасонии WhatsApp ва шабакаи YouTube-ро танзимкунандаи интернет дар ин кишвар нопадид шудааст. Яъне ки дар Федератсияи Русия ҳам хел гап буд ки WhatsApp-а маҳкам мекунанд, вале мутаассифона вақт расид ки WhatsApp пурра баста шуд. Дар ин бора сухангӯи президенти Федератсияи Русия сабаби баста шудани ин паёмрасонро ки ба ширкати Мета тааллуқ дорад, риоя накардани қонунҳои Русия гуфтааст. Ин кишвар Метаро бар рӯи хати созмон ворид кардааст. Бозгашт ба кор WhatsApp имконпазир аст, агар Мета барои гуфтугӯ бо ҳукумат ва риояи қонунҳои Русия омода бошад. Яъне ки қонун ва қоидаҳои Федератсияи Русияра и ширкати паёмрасонии WhatsApp агар дар ҳолате ки риоя куна ва қабул куна, боз дар инҷа қайд карда гуфтанд ки имконият ҳаст ки WhatsApp ва шабакаи YouTube аз нав дар Федератсияи Русия фаъол гардад. Бо вуҷуди ин, корбарон барои истифода аз паёмрасонҳо аз филтршикан ё VPN гуфтани чиз истифода мекунанд. Ва гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия айни ҳол истифодабарии VPN ҳам низ манъ кардагианд. Дар ҳолате ки мисол дар ягон ҷо дастгир кардан, мисол дидан ки шумо ҳамин чиза истифода мекунед, дар ин ҳолат нисбати шумо ҷарима таъин мекунанд. Ва дар ин ҳолат қайд карда гуфтанд ки барои зангҳо метавонанд аз Мегафон Лайф ҳатто бо симкортҳои дигар операторони Тоҷикистон дар он ҷо кор мекунанд. ҳарчанд корбурди комилӣ он аз ҳама бештар барои муштариёни Мегафон дастрас мебошад. Дар дохили он замимаи зангҳои ройгон буда инчунин корбурдҳо, яъне ки функсияҳои нави иловагӣ ворид кардагиянд ки мақсад занг задану гуфтугӯ кардана осон кардагия. Яъне информатсияи имрӯзаи мо дар бораи пурра баста шудани WhatsApp ва YouTube дар Федератсияи Русия мебошад. Мақсад ҳастанд баъзе нафарҳое ки бо истифода аз VPN ҳеҷ чизора мақсад истифода мекунанд, боз кору фаъолият гуфтугӯи худшона идома метиҳанд. Ва дар ин бора ҳукумати Русия қайд карда гуфт ки дар ҳолате ки ширкати Мета қонуну қоидаҳоро риоя кунад, бо айсари нав фаъол гардидани ин шабакаҳои иҷтимоӣ имконпазир ҳаст. ин буд информатсияи нави мо. ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Саволо боша бинависен, худохоҳ дар видеои дигар мехонем. Зинда ва сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.